дар тоҷикистон райпурсӣ баргузор гардид. эмомалӣ раҳмон ҳадафҳои иқтисодии хориҷаро ба осиё ва кишварҳои араб нигаронда истодааст. додгоҳи вилояти хатлон салафиҳоро маҳкум намуд. дар райпурсии умумии халқӣ ки 22 май баргузор гардид, ба сарқонуни ҷумҳурии тоҷикистон тағйироту иловагиҳо дароварда шуд. маҷмӯи тағйирот ҳамагӣ 40 ададро ташкил мекунад ки 2 адади он асосӣ ба шумор меравад. якум ба эмомалӣ раҳмон ки аллакай унвони пешвои миллатро дорад, бо шумораи номаҳдуд номзади худро ба вазифаи президентӣ пешниҳод карданро медиҳад. дуюм тағйирот ба сину соли номзади президент дахл дорад ки он аз 35 то ба 30 сола фароварда шуд. ин ба писари раиси ҷумҳур Рустами Эмомалӣ имкон медиҳад ки дар оянда ба ҷои падараш дар мансиби президентӣ нишаста бигирад. мавриди қайд аст ки ҳукумати Тоҷикистон кӯшиш дорад то райпурсиро ҳамчун дархости мардум нишон диҳад, лекин дар асл аз ин райпурсӣ ва дархости мардум ягон таъсире мавҷуд нест, зеро Тоғут Раҳмон бо низоми худ аз ҷониби халқ ҳама корҳоро ҳал карда мондааст. ӯ чӣ гуна мустаҳкам кардани пояҳои тахти худ, инчунин чӣ гуна таъмин кардани бехатари худро медонад. райпурсӣ бошад ҷуз як масҳакии арзон, намоиши ба саҳнаи байналхалқӣ, чизи дигаре нест. зимни сафари расмии раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон санаи 15 майи соли 2016 ба Кувайт миёни ин ду кишвар 6 санади ҳамкорӣ ба имзо расид. бинобар иттилои ҳадамоти матбуотии Эмомалӣ Раҳмон байни Тоҷикистон ва Кувайт дар машваратҳои вазорати корҳои хориҷӣ ҳарду ҷониб оиди масъалаҳои амният, илму маориф, хатсайри ҳавоӣ, инчунин кишоварзӣ санадҳои ҳамкорӣ ба имзо расид. қабл аз ин байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кувайт 11 санади ҳамкорӣ ба имзо расида буд. ҳоло шумораи он ба 17 расид. дар ин сафари кории Эмомалӣ Раҳмон бо амири Кувайт Шейх Ас-Сабоҳ Ал-Аҳмад Ал-Ҷобир Ас-Сабоҳ, бо вори Шоҳзода Шейх Навоф Ал-Аҳмад Ал-Ҷобир Ас-Сабоҳ ва бо дигар мансабдорони давлати Кувайт мулоқоту гуфтугӯ баргузор намуд. дар вохӯриҳо асосан дар бораи рушди ҳамкориҳои дуҷониба, бархусус дар соҳаи иқтисод ва савдо, иштирок дар татбиқи лоиҳаҳои энерҷӣ, роҳ ва инфрасохторӣ суханронӣ карда шуд. бояд қайд кард ки оғози буҳрони иқтисодӣ дар Русия ба вазъияти иқтисодии Тоҷикистон бо таври ҷиддӣ таъсир расонид. аз ин сабаб Эмомалӣ Раҳмон барои дошта истодани тахти худ маҷбур аст ки ҳадафҳои иқтисодии хориҷаро ба Осиё ва кишварҳои араб нигаронад. коршиносон қайд карданд ки барои баровардани кишвар аз вазъиятҳои кунунӣ чунин созишнамоҳо кӯмак нахоҳанд кард. додгоҳи вилояти Хатлон 5 нафарро барои ба гурӯҳи салафият ҷонибдор буданашон ба муҳлатҳои гуногуни маҳрумият аз озодӣ маҳкум намуд. додситони шаҳри Қӯрғонтепа айби ғасби ҳокимият ки ба 5 нафар шаҳрвандон эълон шуда буд, эътироф намуда, нисбати онҳо аз 5 то 6 сол ҷазои маҳрумият аз озодиро муайян намуд. дар мурофиаи судӣ додситон Сайфиддин Муҳиддинзода қайд намуд ки нисбати сокинони ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ, Абдулҳамид Мунавварови 23 сола, Умедҷон Амонови 24 сола, Сиратулло Саидови 22 сола, Мансур Торунови 24 сола ва Додарбек Муҳаббатови 26 сола бинобар бори аввал ҷиноят содир намуданашон ва дар зиммаи худ тарбияи кӯдакони хурдсол доштанашон нисбати онҳо чораи сабук муқаррар карда шуд ки дар асл онҳо бояд муҳлати ҷазоро дар калонияҳои ислоҳоти низомаш сахт адо мекарданд. номбурдагон дар ҷомаатҳо ва масҷидҳои ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ ақидаҳои ҳаракати исломии салафиро панд карданд, қайд кард прокурор. аз гуфти Сайфиддин Муҳиддинзода аз хонаҳои маҳкумшудагон адабиётҳои исломӣ, диско ва сабтҳои овоз дарёфт карда шудааст. маҳкумшудагон санаи 11 феврал дастгир шуда буданд. роҳбарияти вилояти Хатлон хабар дод ки танҳо дар 3 моҳи аввали ҷорӣ дар ин минтақа 50 нафар, аз он ҷумла аз байни онҳо 1 нафар зан низ барои мансубият ба ҳаракати исломии салафӣ дастгир карда, нисбати онҳо айб эълон карда шуд.